ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 9 километр қарор дорем. Аз ин тараф 7 километр ва роҳ ба сӯи Жилмассив, сеюм база ва Павроти аэропорт. Дар инҷо супермаркети Ёвар ва дар ин тараф бошад Аманал ва роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз раҳи Калон то хонаи ҳамагӣ 500 метр. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, аз раҳи Калон то хонае тақрибан 500 метр мебошад ва худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. Хонаи имрӯзамон дар 8 ошона ҷойгир аст. Дар мана ҳамин блок трезош раҳи Калонро нигоҳ мекунанд. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага бо масоҳати 51.3 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо чӣ хелек мебинед коридор, прихожа. дӯстони азиз, метавонед дар инҷо кладовка кунед. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактаб, масҷид, садик. то раҳи Калон ҳамагӣ 500 метр мебошад. инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. трезаҳои хона дӯстони азиз раҳи мошингарда нигоҳ мекунанд ва отопление дар бино гузарондагӣ, ҳама батареё часпондагӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад, медарояну зиндагӣ мекунед. марҳамат дӯстони азиз, раҳи мошингар дар таги бино, яъне дар якум ошонаш мағозаи хӯрокворӣ ва дигар чизҳои даркорӣ ҳаст. инҷо ошхона, кухни гарнитур ҳаст, кухни гарнитур меистад. ҳаммом ва ин ҳоҷатхона. ҳоҷатхона системаи вентилятсия дорад. нархи хона бошад 430 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ду хонага 51.3 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. лифт ҳаст, лифт кор мекунад дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати Калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имейл муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.